бисёриё фикр мекунанд, ки фабелик фақат хариду фурӯшай тамом. дар фабелик шумо соҳиби тӯҳфа мешавед, соҳиби путёвка ба чанд давлат. ва боз фарқ надорад, ки шумо дар кадом давлатед. Аз ҳама хубш, ки шумо агар дар ягон ҷо кор кунед, яъне кори фабелик ба вай кори шумо монеъ шуда наметавонад. шумо метавонед ки чандтарафа кор кунед. режими корӣ надорад. кайде ки хобтон мехезен, кайде ки бекор мешавед, даромада фақат кортона ба телефон, интернет, ватсап пеш мебаред. барои ин ба шумо кӣ кӯмак мерасонад? ман шуморо як сир мегӯм. бисёр одам даромадша намегӯяд. ҳамин хел бояд кард. Одами ба ақл бояд даромадша нагӯяд. фабелик даромадаш зависит аз шумо. аз 70 то 7000 мегӯянд, ку бовар кунед баландай. зависит аз худи шумо, яъне ки илҳом ба ҳамин кора дӯст бидорен, шустрак бошен, иншоалло соҳиби ҳама чӣ мешин. дигар ширкат